кудаки номоҳае ки дар ҷисмаш даҳ сузанро пайдо кардан аз бемористон рухсат шуд ҳоло чор сӯзани дигар дар ҷисми ин кӯдак боқӣ мондааст муҳаё карим ва модари мудассир каримови номоҳа имрӯз дар суҳбат бо радии озодӣ гуфт ки ӯ ин сӯзанҳоро дар бадани фарзандаш ҷой накардааст балки зери фишори муфаттишон гуноҳро ба гардан гирифтааст вазорати корҳои дохилӣ ҳафтуми июл дар баёнияи расмӣ гуфт ки ин зани бистушаш сола ба хотири аз русия ба тоҷикистон баргардондани ҳамсари муҳоҷираш даҳ сузанро дар бадани кӯдакаш халонд